лаҳзаҳо боқӣ мондааст ба набарди таърихие ки сайфа гардон мешавад дар варзиши тоҷик. дӯстони азиз, аниқтараш ба рақобати Нурулло Алиев дар ширкати овозадори UFC. акнун варзишгари дигари мо, шӯҳратёр варзишгар Нурулло Алиев буд, ҳоло акнун Лоиқ Раҷабов дар роҳи қаҳрамонӣ шаҳрнома бастааст ва дар ин ширкати бонуфус баромад мекунад. ин дуюмин варзишгари тоҷик аст ки дар ин ширкати номдор аллакай баромад хоҳад кард. бояд тазаккур намуд ки анамин толорои хурд аз ҳамин ҷо сарчашма мегирифт набарди варзишгарони мо, пайдо кардани чеҳраҳои асиле ки тоҷиконе ки метавонанд ки дар қораи ҷаҳон кишвари моро маърифӣ кунанд. пас аз ин хотир барои тамоми мардуми тоҷик, барои тамоми тоҷикони ҷаҳон гуфтанӣ ҳастем ки биёед аз як гиребон сар бароварда барои дастгирӣ намудани чунин лоиқҳо, чунин нурлоҳо, чунин муинҳо ва дар маҷмӯъ тоҷикон ва тоҷикистони анамун азизамон камарбаста бошем. дар роҳи қаҳрамонӣ варзишгарони кишвари мо доимо устувор гом мегузоранд ва ин гом метавонад ки онҳоро ба баландтарин қуллаи ҷаҳонӣ барад ва бо як садое ки дар кӯҳистони мо аст, тоҷикистон ба пеш, шердилонаш ба пеш аст, ба пеш меравем.